бунёд раҳнамо имрӯзҳо барои суҳбат бо расонаҳо даъват мешавад то дар бораи ҷоизае бигӯяд ки миёни даҳҳо наврас насиби ӯ гардид. ӯ хонандаи синфи даҳуми литсеи хусусии раҳнамо аст ва дар озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ баранда шуд. маблағи ин ҷоиза 50 000 сомонӣ аст. бунёд аз рӯи 4 номинатсия ғолиб эълон шудааст. барои дар даври чороми озмун иштирок кардан ҳудуди 127 нафар иштирокчӣ буд, вале дар ҳамин номинатсияи шоҳҷоиза, яъне барои шоҳҷоизаи иштирок кардан ҳамагӣ 8 нафар иштирок мекард ва инчунин шахсоне ки ҷойҳои аввалро соҳиб шуданд аз ҳар номинатсия онҳо низ барои шоҳҷоиза рақобат намуданд, вале хушбахтона ба насиби ман шуд. бунёд дар 4 бахш барои шоҳҷоиза аз рақибонаш бартарӣ дошт ва холҳои бештар ба даст овард. аз тарафи дигар танҳо аз ёд донистани шеър ба довталаби шоҳҷоиза кофӣ набуд. доварон аз рӯи тарзи баён, инчунин шарҳ додан, баҳо додан ба қаҳрамонҳои асосӣ ва луғатдониро низ баҳо медоданд ва барои ҳамин шуда ман соҳиби шоҳҷоиза гаштам, зеро ки балли ман ё холҳои ман нисбати дигарон ба гуфти ҳакамон болотар буд. озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ чанд моҳи пеш бо амру сарпарастии раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон эълон шуд. ҳадафи аслии он ташвиқи китобхонию китобнависӣ ва боло бурдани сатҳи маънавию ахлоқӣ дар ҷомеа унвон мешуд. феҳристи китобҳое ки бунёд пешниҳод кардааст ҳудуди 5000 мисра ва 250 номгӯи асарҳо будааст. ман ҳам пешниҳод кардам аз номинатсияи адибони классик ва ҳам аз адибони муосир. аз адибони классик бештар аз мавлоно ҷалолиддини балхӣ, хоҷа ҳофизи шерозӣ ва инчунин шумораи нисбатан бештар аз саъдӣ буд. дар баробари бунёд 12 нафари дигар дар 4 номинатсия ғолиби ин озмун шуда соҳиби ҷоизаҳои пулӣ гардиданд. дар ин миён бародару хоҳари ӯ Муҳаммад Раҳнамо ва Шабеҳа Раҳнамо соҳиби ҷоиза шуданд. ҳар се нафар ҳам фарзандони шоир ва сиёсатшиноси тоҷик Абдуллои Раҳнамо мебошанд. қарор аст рӯзҳои наздик ҷоизаҳоро ба ғолибон дар маросими бошукӯҳе бо ҳузури раиси ҷумҳур тақдим кунанд.